ака канон ба худо ки манам ҳамирӯз пеш то омадани будам майдани ҳо ака охир акаҷон ман дасти чӯлоқи шуморо дида ғамгин мешавам охир ба акаи канонҷонам ин ҳолатҳо намезебад мехоҳед ака дастатон шифо ёбад мехоҳам магар он қадар мехоҳам ки Шавкат ба худо ака ман ҳоли туро бисёр мефаҳмам ана он домулозиҳо ҳаст ку хайр дам дорад ака хонда пуф мекунад бемор шифо меёбад бешӯхӣ мегӯӣ ба худо ака як одам пешоб карда наметавонид хондаш ранги фонтан шид ба худо бале ака ӯ ин корро мекунад рост мегӯӣ ака мардак бори ягон кас то ҳамирӯз дурӯғ гуфтани мара дидасан ба чашмам дида мегӯям як одам ранги тахи кажала буд ҳамора хон ку гарданаш рост шуд мардак бори ҳоз девола ку давида мебурад давида мефурад ба худо ака бура бухонад ҳамин дасти ту соз нашава ку ман нома бо қасам бихӯр дурӯғгӯра худо бизанад